салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Чӣ хеле ки мебинем қитои заказ кардагии ма омад. Разми рӯи калон, кадомида дар кор боша, марҳамат. Спортивни дароз, ҳамхел то пола. Бинед чӣ хел хушрӯра светкашам. Материалаш трикотажай. Беҳад ман хели моделҳои нағз мебинам, капюшондор. Пешам хел замок дора, дастошам хел манжет дора. Размери 46 неки большамеркай. Моли Бишкекай, бароями якта-дута размер гӯем калонай. 46 неки ма 46 мепушум, 44 мепушум. Датанаи ма беҳад калонай. Инаи дигариш духтаро. Бинед чӣ хел хушрӯай, пешаш сафедай. Остиношу доманаш свети хакияй. Инам ранги ҳамуай, пешам хел замок дора. Барои занакои кӯдаки майдадор. Киса дорам хел, дастошам хел манжети хушрӯ дор ва духташ беҳад духти хушрӯай. Риштош кашол нестай, ҳама ҷош хушрӯ обработат кардагӣ. Материалаш нағзай, ба қувватай шута мепушӣ. Ай кадом чизое ки ба хидмат заказ кардам, ай ҳамин чизо ба фурӯша заказ кардам, барои фурӯша гӯем. Ай нами барои хидмат заказ кардам. Размери ҳама майдаша хидм гирифтам. Бовол нишонтон метим, бо ай кадомаш барои хидмат заказ кардагиам. Инаи ҳастай бо духтаро, размери 46 ба фикр мирам. Неки 48-50 да мешава, беҳад калонай. ду размер калонӣ мекунам. ира ман размери 46-44 гуфта заказ кардам. Неки беҳад калон. Кадомида дар кор боша, марҳамат. Одамое ки гӯем, занакое ки пирсидан, духтаракое ки пирсидан, размерои калон. Инам хел пеш розови баъзе баки нежнияк. Инам кисошам хел чиқири хушрӯай. Барои телефон андохтан, пеш хел сафедай, бар иснаш сиёҳай. Духташ чӣ хеле ки гуфтам, духташ бениҳоят нағзай. Материалаш ғавсака ки гӯем, ай пештара нишон додагиам ғавстара ин камтар. Камака ғавстара, неки беҳад ба қуввати хушрӯай. Чӣ хеле ки навистагиам, ду размер калонӣ мекуна. 46 неки 48-50 да мешава. Ёхчонам хел модели свободна. Датана свободна места. Байнаи штапло омадагия духтаро. Ай штапло 3 размер ҳастай. Дута 44, ята 46. Май ҳар хелаш заказ кардам ки гӯем разнобразӣ шава. Ҳар кас чизи хоси дили хича ёва. Як хелода спортивни дароз маъқулай, як хелода штапли дароз маъқулай. Бисёриёшта боз двойкои спортивни ва маъқулай гӯем. Барои ай ҳамаш гӯем дутаи, сетаи, чортаи ҳамхел заказ кардам ки ҳар як инсон ба хости дили худаш гӯем чизи маъқулша ёва. Инами хел неки афсус ки ай ями штапло размерои калон набудай, дута 44, яташ 46. Бароям духтаракой харобакак. Инам хел дӯстони азиз. Ай я размершам худам мегирам. Размери 44, 46 да мешава мехелай. 46-48 да мешава гӯем. Як размер калонӣ мекуна. Инам хел пуша нишон тием духтаро. Пушташам хел вай дора. Тугма дора гӯем, бандакати. Тугма да маҳкамаш мекунӣ. Бениҳоят модели хушрӯ. Ва материали полотнои беҳад ғавсака ки ба қуввати хушрӯай. Духтшам беҳад нағзай. Хеле гӯем прастоёш нестай. Пеша бинед чӣ хел базеб кардагиай бо пешаш. Хеле ришта задагиай, попо задагиай. Осиношам хел резинка дора. Ам хел доманашам хел кушодаки хушрӯай. ам хел дарози хушрӯай. Байна ё ҳастай духтаро. Материалаш шиёлка, шиёлк меган. Беҳад материали аҷоибот, приятна да тана.
қапидан дам хеле беҳад приятнияй датана беҳад гӯем нағз места ҷинҷ намешава гӯем пад намезанам хеле беҳад материали хушрӯ пешам хеле тигма дора мобайнаш миёнаш то есть банд дора духтаро размери 46 барои нами баҳорам хеле хушрӯакай духтаро беҳад ҳавасам кард худма гуфтам ай ҳамаш бигирим дига чиш мемона иншоалло ин дафъа бо барои худма заказ мекунам айё ки кам заказ кардагиам барои ҳамин гуфтам хай барои фурӯша иста инам хел духтаро размери 46 44 46 48 тай ба фикрам размерош инами сиё бинед чӣ хеле базеби хушрӯай 44 46 48 се размери ай ҳами сиё ба инамиам ҳамун материалай духтаро тоқа гӯш светиш дигаҳай иам шиёлкай ам хеле остинош резинка дора беҳад духтуш хушрӯай духтушда гап нест материалшам ам хеле гӯем маъқул шидмада бениҳоят материали нағзи гӯем приятный базебиша бинем бо чӣ хеле базебаки хушрӯай барои нами баҳор аи сирх ду размерай гӯем дутаҳай чӣ хеле ки гуфтам ай ҳамаш кам гирифтагиам бинем чӣ хеле бандаки миёнаш бо хеле вай кадаги занҷира када ороиш додагиай чӣ хеле ки медонед мазам неста ози лечени кардистам беҳад озом гирифтагӣ китоб омадагӣ буд барвақту неки озом гирифтагӣ буд видео карда натонистам камтар дер шид бахшиш пушташам хел як равам хел гӯем вай надора замок ягом тугма ягом чӣ надора пушташам хел ай пеш ки вай дора тугма ки дора ай пушт ягом чӣ надора ам хел равнай хушрӯ духтагиай беҳад светаш хушрӯ духтаро кадомида маъқул боша ин заказ кунед размерои сирхаш 44 46 ду размери ай ҳами сирх ма уҷо аввал навистам ки фуромӯш накунам вақти видео ба навор гирифтам беҳад озом гирифтагӣ буд камтар ҳози бо беҳтар шидам гуфтам озвучка кунам шумода ози бо ина озом маҳкам шидеста инам хел духтаро инай двойко аку як се расветка двойка заказ кардагим ду моделай айни модел як размерша уже ма пӯшидагиам худамда чӣ хеле ки дидин да танам ҳами моделай ози розови пастай бениҳоят материалош хушрӯай беҳад свободни хушрӯ места балшамеркаҳай 44 шама пӯшидагиам 44 ша пӯшидагиам 46 48 50 ҳастай ма худам 44 мепӯшам чӣ хеле ки гуфтам 46 мепӯшам 44 ози датанам шидагиай барои ки ё калонам балшамеркаям 46 да 48 мешава 48 да 50 мешава 50 да 52 мешава ам хеле бинем чӣ хеле базебаки хушрӯай кадомида маъқул боша ина мегӯям почкоша бинем чӣ хеле манжетаки базебак кардагиай бурукша ам хеле кушодаки хушрӯай датана ба пише гӯем часпида наместа кирта чизере ки ма гирам гӯем аввал шавҳарам маъқул мекунад розӣ мешавам ба ма худамда мегирам чизои борое овардам беҳад шавҳарамда маъқул шидан ҳамаш кушодаки дарозаки хушрӯ чизои нағз заказ кардӣ гуфта таърифам карда баъд ҳамин ду сета киртае ба хидмат гирифтам инаи ҳастае бо духтаро барои онҳое ки бисёр рангбора нағз намебинанд ягон чизи лишнира намехел киса дорад тамом ягон чизи лишни надорад дига кирта брукшкати амхе айзону поёнам двойкои идафа заказ кардагиам гӯем камтар дарозтари хеле кушодтари хушрӯтарам барои одамои камтар фарбетару барои одамои камтар калонтар гӯем мувофиқ худам заказ кардам ки гӯем ҳама размерша ёваву чизи хостагиша гӯем заказ кунад датана хушрӯиста инам бинед чӣ хеле моделиш свободна места балшамеркай размери ҳамаша духтаро ма даблои экран навистагиам
яке айдум броя, экрана нигоҳ кунед, меброя размерош. Чанд размер ҳастай. Небинед духтаро 46, 48, 50 айё размер. Размерои калонай 48, 50, 52 мехи. Беҳад калони хеле свободное хушру мест, да? Наки айнудир гирехта иҷа омадум. Ай қафо мара юфта омада, ҳа? Инам хеле духтаро, кадомида ки дар кор боша, ҳатман нависен. Ман номерома дар болои экран менависам. Видео то охирша илтимос тамошо кунен. Интихоб кунен. Ина бинен, дар ҷаш бо ҳарфи мусулмонӣ навистагия. Чизи ба дилтона ки ёфтен, интихоб карден, маслиҳат карден, гӯем ба хонагиётон. Баъд нависен, мо ба почта Россия шуморо равон мекунам. Накуну дир бача. Ма ина ба апаштате дав. Дав нозиёда бурдате дав. Накихи. Айне расветкаш ҳастай духтаро. Сета айвай расветка, якта айн расветка. Ҳардаш як моделай гӯем, як духташ ваеш як хелай моделаш. Нака бача ҷон, нака нудир. Нилза бача. Ина марҳамат духтаро, кадоме ки размери калон пурсид, ҳатман заказ кунен. 48-50 размери ишам. Тамхи азону поёни хушрӯ. Дарозаки гӯем ба маньяки хушрӯам. Давай, держись. Что держись? Сиди руку. Сейчас крик. Опа. Духтаро дар ҷаба сатро ҳастай. Ина расветкоша нигоҳ кунед. Дар охир ма вай мемонам. Моделоя мемонам, шумо мебинед чӣ хелай. Барои ки ман манекен надорам ки нишон тим пушонда. Дар модел мемонам ки чӣ гӯем моделан, чӣ намудан ё. Ногуфта намона дӯстони азиз. Нархҳои имрӯза чизое ки ҳама диден дар болои ҳамин экран, чӣ киртаву чизе ки биромад, ҳамаш ба як нархай. 1800 рублай. Кадомеша ки бигирен, ҳамаш 1800 рублиян. Гӯем да, нархошон 1800 рублиян. Дӯстони азиз, дар ҷа сатро 550 рублиян, падхиҷабнико 200 рублиян. Беҳад падхиҷабнико гӯем нағзан. Дар дуруни хонаам падхиҷабника мекунем, дига дар кор намешава гӯем сатр. Беҳад хеле вай хушрӯ места. Маҳками хушрӯ места гӯем. Сахтаки хушрӯ места дар сар. Нағз меқапа мӯи сара гӯем. Нам хеле дӯстони азиз, дар ҷақат шумо ма хайрхуш мекунам, дар давоми видео вая мемонам. Моделҳои киртоҳора кадомеша ки ёфтам дар танаи модел ҳамора мемонам. Сатроро бад падхиҷабникоя мемонам. Шумо тамошо кунед, вибират кунед, скриншот кунед, дар имо ё ватсапи мо партоед. Ман мебинам агар мондагӣ боша, ба почта Россия ҳаракат карда ҳамрӯз ё ки пагашда рафта роҳӣ мекунам шумода. Ина ма ҳамаша дар пакето гирифтам, ҷамъ гира кардам, мебарам дар шкаф мемонам. То рӯзе ки соҳибош ёра гӯем
بشتى الصور أحب الوفي الأمين